салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 21 октябр тақдим мекунем. дар шаҳри Маскав мақомоти ҳифзи қонун дар бораи боздошти гурӯҳи калони гумонбарон дар узвияти созмони Ҳизбуттаҳрир хабар доданд. дар миёни 20 боздоштшуда ки ба иддаои мақомот аъзои ин гурӯҳи мамнӯъ дар Русия мебошанд, шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам ҳастанд. сафорати Тоҷикистон дар Маскав гуфт ҳанӯз ба дархости онҳо дар бораи ҳуввияти ҳамаи боздоштшудаҳои тоҷикистонӣ ва ҳам дурустии иттиҳоми онҳо аз ҷониби сохторҳои интизомии Русия посухе нарасидааст. мақомоти русӣ гуфтанд ки боздоштҳо дар 24 манзили зист дар шаҳри Маскав аз ҷониби гурӯҳи таъиноти махсус ё амони вазорати умури дохила ҷараён гирифт ва 97 нафар тафтиш шуд. мақомоти рус гуфтанд ки як нафар раҳбари ин гурӯҳро ҳам боздошт карданд. Ҳизбуттаҳрирро дар кӯшиши таъсиси хилофати исломӣ дар қаламравии кишварҳои Осиёи Марказӣ айбдор мекунанд. таҳлилгари масоили ислом дар Русия раиси кумитаи исломии ин кишвар Ҳайдар Ҷамол мегӯяд, боздошти шаҳрвандони Тоҷикистон дар заминаи узвияташон дар Ҳизбуттаҳрир суоли зиёд эҷод мекунад. дар мавриди тоҷиконе ки дирӯз дар Маскав боздошт намуданд, бояд зикр намуд ки ба онҳо ҳеҷ айбномае эълон нашудааст ва аслан дар бораи гуноҳи онҳо ҳарфе намезананд. масъала фақат рӯи он аст ки онҳоро бар чӣ асосе ва чанд рӯз боздошт намоянд. шакли пурраи мусоҳибаи мо бо Ҳайдар Ҷамолро дар сайти интернетии радиои Озодӣ тамошо кунед. барои анҷоми пурраи корҳои сохтмонӣ ва ободонии нақби Истиқлол, Тоҷикистон 10 миллион доллари иловагӣ мехоҳад. дар ин бора вазири нақлиёти Тоҷикистон Шералӣ Ганҷалзода рӯзи 21 октябр дар муроҷиат ба вакилони маҷлиси намояндагон хабар дод. то имрӯз дар нақб 61 миллион сомонӣ 61 миллион доллари амрикоӣ маблағҳо равона карда шуданд ва барои насби таҷҳизотҳои системаи ҳаводиҳӣ, сӯхторхомӯшкунӣ, равшанидиҳӣ ва видеонаворӣ тахминан ва инчунин рангу бор кардани ҳамин нақб дар оянда тахминан 10 миллион доллари амрикоӣ лозим мешавад. нақби Истиқлол бо саҳми 50% ҳукуматҳои Тоҷикистон ва Эрон бунёд мешавад ва яке аз тарҳҳои душвор иҷро дар таърихи ҳамкориҳои миёни ду кишвар ба ҳисоб меравад. мақомоти Тоҷикистон ба қароре омаданд ки дар шаҳри Душанбе зарурати таъсиси як маъмурият ё ноҳияи нав дар ҳудуди пойтахт ба миён омадааст. тасмим ин аст ки ноҳияи Сино ба ду тақсим шуда як ноҳияи маъмурии наве дар ҳудуди шаҳри Душанбе арзи ҳастӣ кунад. ноҳияи Синои пойтахт пас аз ноҳияи Бобоҷон Ғафурови Сухт дуввумин ноҳияи сераҳолӣ ва бузурги Тоҷикистон ба шумор меояд ва 47% аҳолии Душанбе ё беш аз 300 000 сокинон дар ҳудуди ҳамин як ноҳия зиндагӣ мекунанд. шаҳри Душанбе аз 766 000 аҳолиро ташкил мекунад. ин агар муҳлати ҳисоби нақшаи генералӣ то соли 2030 агар ҳисобӣ карда шуда бошад, ин дар солҳои расшудии ҳисобӣ аз 1 миллион аҳолӣ мегзарад. мақомот айни замон эътироф мекунанд ки теъдоди воқеии сокинони пойтахт аз ҳисоби муҳоҷирати дохили ҷумҳуриявӣ бо сабабҳои иқтисодӣ ба маротиб бештар мебошад. дар кохи фарҳанги ноҳияи Ҳисор бо ибтикори фарҳангистони улуми Тоҷикистон имрӯз ҳамоиши байналмилалӣ дар мавзӯи нақши Ҳисор дар тамаддуни Осиёи Марказӣ баргузор шуд. дар ин конфронс муҳаққиқони илми таърих аз 14 кишвар аз ҷумла Эрон, Русия, Афғонистон, Туркия, Фаронса, Амрико ва Итолиё иштирок карданд. мавзӯи баҳс ҷойгоҳи таърихии Ҳисор дар тамаддуни Осиёи Марказӣ мебошад ки таърихи 3000 сола дорад. Ҳисор таърихан як нуқтаи муҳими сиёсиву иқтисодӣ ва тиҷоратӣ дар масири шоҳроҳи Абрешим маҳсуб мешавад. ҳамоиши донишмандон 3 рӯз идома мекунад. дар шаҳри Кӯлоб рӯзи 21 октябр намоишгоҳи маҳсулоти саноативу маишии мардуми ҳинд анҷом ёфт. дар давоми 6 рӯз сокинони ин шаҳр тавонистанд бо намунаҳои маҳсулоти хоҷагӣ, ҳунарӣ ва ҳам саноативу маишии мардуми ҳинд ошно шаванд. аз ин пеш ин намоишгоҳ дар шаҳри Душанбе ҷараён гирифт. мардуми тоҷик ба фарҳанги ҳинд таърихан ихлос ва таваҷҷӯҳи хос доранд. ҳунар, мусиқӣ ва синамои ҳиндӣ то имрӯз дар миёни мардуми тоҷик мақоми хоса дорад. ҳамкориҳои Тоҷикистон бо ҳинд аз лиҳози стратегӣ ҳам ҳамеша ҷавобгӯи ҳадафҳои сиёсии ин кишварҳо будааст.
ва барои дарёфти ахбор ва видеои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи радиои озодӣ ба рӯи телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.